ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи тиловати ахбору бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода намуданд мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. 11 феврали соли 2022 бо ташаббуси Академияи Султонии илм ва эътимоди байналмилалӣ дар ҳамкорӣ бо як қатор давлатҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид аз ҷумла Тоҷикистон, Кипр, Кения, Лубнон, Малта, Марокаш, Филиппин, Лаҳистон, Португалия, Қатар, Руанда, Словакия, Словения, Испания ва ниҳодҳои марбутаи Созмони Милали Муттаҳид дар мавзӯи баробарии гуногунрангӣ ва фароғир об моро муттаҳид менамояд видеоконференсияи байналмилалӣ баргузор шуд. дар кори конференсия аз ҷониби Тоҷикистон раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон зимни суханронӣ аз мушкилиҳои соҳаи об дар ҷаҳон ёдовар шуда, ҳамкории муштараки давлатҳои ҷаҳон ва ташкилоту созмонҳои минтақавию байналмилалиро дар ҳалли мушкилоти марбут ба об ва тақвият бахшидан ба татбиқи ҳадафҳои рушди устувор дар соҳаи об, хусусан ҳадафи шашуми рушди устувор муҳим арзёбӣ намуданд ва аз нақши занону духтарон дар рушди ҷомеаи ҷаҳонӣ ва ҳалли мушкилиҳои глобалӣ, инчунин тадбирҳои андешидаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин самт ёдовар шуданд. дар баробари ин муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба пешбарии масъалаи баробарии гендерӣ дар ҳошияи раванди оби Душанбе ва алоқамандии масъалаҳои об ва гендерӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, баргузории форуми махсус оид ба занон ва обро дар доираи конференсияи дуюми байналмилалӣ сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалӣ амал об барои рушди устувор 2018-2028 дар моҳи июни соли 2022 дар шаҳри Душанбе тадбири муҳим ва саривақтӣ арзёбӣ намуданд. изҳори боварӣ карда шуд ки форуми Душанбе барои муҳокимаи васеътари масъалаҳои об аз нуқтаи назари гендерӣ, тақвияти нақши занон дар пешбарии масъалаҳои об, ноилшавӣ ба баробарии гендерӣ дар бахши об, ҷалби занону духтарони соҳаи илм дар татбиқи рӯзномаи 2030 ва конференсияи 2023 шароити имконияти мувофиқ фароҳам хоҳад овард. дар кори конференсия ҳамчунин дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид, президенти иҷлосияи 76-уми Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид, сарони давлатҳо ва ҳукуматҳои як қатор кишварҳои ҷаҳон иштирок ва суханронӣ карданд. идомаи барномаи тиловати ахбор. дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2022 озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат гузаронида мешавад. имсол низ озмуни мазкур аз рӯи номинатсияҳои хос доир шуда, ғолибону иштирокдорон бо ҷоизаву мукофотҳо қадрдонӣ мегарданд. гузориш дар ин хусус. роҳандозӣ ва баргузор намудани озмуни илм фуруғи маърифат дар мамлакат бо ҷалби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ ва намояндагони касбу кори гуногун дар баробари баландбардоштани савияи дониши онҳо барои пешрафту тараққиёти минбаъдаи соҳати мухталиф замина фароҳам месозад. мақсади асосии ҳамин озмун ҳамин аст ки пайваст кардани илм ба истеҳсолот ва дарёфти кадрҳо, яъне ки ҷавонҳо ихтисосмандҳои хуб аз байни иштирокчиёни озмун. агар ихтисосмандҳои фанҳои равияи табиатшиносӣ, дақиқ, риёзӣ, аз қабили химия, физика, чӣ қадар ихтисосмандҳои хуб бошанд, чӣ қадар кадрҳое ки ба бозори ҷаҳонӣ имрӯза талабот ҷавобгӯ бошанд, барои пешрафти иқтисодиёти давлат ва кишвар метавонад ки як такони ҷиддие диҳад. иқдоми мазкур ҷиҳати баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар доираи амалисозии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф сурат мегирад ки тақозои замони муосир аст. баргузории озмуни мазкур дар 4 давр ва аз рӯи 7 номинатсия баробари рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, тавсеяи ихтироъкорӣ ва навоварӣ
пайвасти илм бо истеҳсолот ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеаро ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ беш аз ҳар вақти дигар зиёд менамояд. озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат заминаи боэътимодиро дар рушди минбаъдаи технология ва навоварӣ дар самтҳои илмию техникӣ фароҳам меорад ки дар шароити феълӣ амалӣ кардани тадбири муҳим боз як қадами устувор ба сӯи рушду тараққиёти бесобиқаи мамлакат хоҳад буд. барномаи иттилоотӣ ахборро идома медиҳем. барфрезии рӯзҳои гузашта дар ноҳияи лахш ба рафту омади воситаҳои нақлиёт тавассути роҳҳои мошингар ки аз мавзеъҳои кӯҳӣ мегузаранд мушкилӣ пеш овард. бо назардошти таъмин намудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт тавассути роҳҳои байналмилалӣ ва маҳаллӣ тадбирҳои саривақтӣ амалӣ карда шуда барфи роҳҳо тоза карда шуд. ҳоло ронандагону мусофирон бемамоният рафту омад доранд. Нуриддини Қурбон ва Баҳриддини Исмониддин аз ноҳияи Лахш гузориш омода намуданд. техникаҳои роҳтозакунӣ бояд дар фасли зимистон ҳамеша дар ҳолати корӣ қарор дошта бошанд. дар сурати омода набудан кормандони муассисаҳои нигоҳдории роҳҳои автомобилгард наметавонанд саривақт барфи роҳҳоро тоза намоянд. ҳамасола дар фасли зимистон дар километри 280 то 316 роҳи автомобилгарди байналмилалӣ Душанбе Ваҳдат Лахш барфи зиёд меборад. кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи Лахш бо истифода аз техникаҳо барфи роҳҳоро тоза карда тавонистанд ҳаракати мунтазам ва бехатари нақлиётро дар ин масир таъмин намоянд. ин тадбири саривақтӣ имконият медиҳад ки ронандагону мусофирон дар фасли зимистон бемушкилӣ рафту омад намоянд. зеро Лахш ноҳияи кӯҳӣ буда дар ин ҷо назар ба дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар фасли зимистон барфи зиёд меборад. зимистон дар ин ноҳияи дурдаст сард ва тӯлонӣ буда дар фасли зимистон ҳаракати воситаҳои нақлиёт тариқи роҳҳои он низ душвор мегардад. мувофиқи маълумот дар мувозинати муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи Лахш 41 километр роҳи аҳамияти байналмилалӣ ва 38 километр маҳаллӣ мавҷуд аст. дар робита ба барфрезии рӯзҳои гузашта масъулон роҳҳои маҳаллии байни ҷамоати деҳоти Алға ва Лахшро низ аз барф тоза карданд. ҳамарӯза тавассути роҳҳои мошингарди маҳаллӣ шумораи зиёди сокинони ҷамоати деҳоти мазкур ба маркази ноҳия мераванд ва молу маҳсулоти кишоварзиро интиқол медиҳанд. таъмин будани ҳаракати нақлиёт тавассути ин роҳҳо ҷиҳати бемушкилӣ интиқол додани молу маҳсулот муҳим ва саривақтӣ мебошад. тибқи иттилои бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳияи Лахш дар давраи тирамоҳу зимистони соли 2021 ва то имрӯзи соли 2022 дар ноҳияи Лахш бештар аз 20 маротиба барфрезӣ ба қайд гирифта шудааст. ин омил аз як ҷиҳат ба захираи бештари барф дар баландкӯҳҳои ноҳия мусоидат намояд, аз ҷониби дигар кори муассисаҳои давлатии нигоҳдории роҳҳоро мушкил мегардонад. ҳоло рафту омади ҳама гуна воситаҳои нақлиёт тариқи роҳҳои автомобилгарди ҳудуди ноҳияи Лахш таъмин буда аз ҷониби ниҳодҳои марбутаи роҳдорӣ ҷиҳати пешгирии яхбандии роҳҳо ва ҳодисаҳои нохуши нақлиётӣ тадбирҳои муҳим андешида мешавад. Нуриддини Қурбон, Баҳриддини Исмониддин аз ноҳияи Лахш барои барномаи ахбор. мавзӯи дигар, сирояти COVID-19 ки мунтазам шакли худро дигар карда то ҳанӯз ҷомеаи ҷаҳонро ором намегузорад, дар организми ҳар як инсон ба таври гуногун таъсир мерасонад. таҳлилҳои мутахассисони соҳаи тиб нишон дод ки аксарияти сироятшудагон бемории коронавирусро дар шакли сабук ва ё миёна мегузаронанд. маълумоти бештар дар гузориши Зулфия Раҳимзода. вируси COVID-19 тариқи қатрагӣ паҳн гардида вобаста ба иммунитет ва дигар бемориҳои музмине ки дар шахс вуҷуд дорад дар шакли сабук, миёна ва вазнин зуҳур менамояд. вирус ҳамон вирус аст, не ки штампи худро иваз карда. чхел ки мо медонем айни ҳол тамоми ҷаҳонро ин штампи омикрон фаро гирифтааст. ин беморӣ ба мисли зуком яъне сабук мегузарад ва қариб ки дар беморон оризаи беморӣ яъне ки илтиҳоби шушҳо ба назар намерасад. муайян карда шудааст ки 70% гирифторони сирояти COVID-19 дар шакли сабук, миёна ва ё беягон аломат мегузарад. аз ин хотир шарт ба бистарӣ намудани бемор дар беморхона нест, вале дар нафароне ки сирояти COVID-19 бо оризаҳои илтиҳобӣ, шуш ва нафастангӣ зуҳур менамояд, муҳим аст ки зери назорати қатъии табибон ва тариқи дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ табобат гиранд. вақте ки яке аз аломатҳои ин беморӣ дар бемор мушоҳида мекунанд, ҳатман ба табиби минтақавӣ муроҷиат намоянд, чунки
сари вақт ба муолиҷаи дурусти ин беморӣ оғоз намояд. аломатҳои бемориро дар худ мушоҳида мекунад, ҳатман худро бояд изолятсия, яъне ки алоҳида нигоҳ дорад. шахсони зиёдтар аз 50-60 боло ин бемориро метавонанд аз лиҳози оне ки бемориҳои дигар музмин доранд, метавонанд ин бемориро аз нин гузаронанд ва хуб мешуд ки ҳангоми мушоҳида кардан дар худ яке аз аломатҳои ин беморӣ сари вақт худро изолятсия кунад ва ба табиби минтақавӣ муроҷиат кунад. бояд зикр намуд ки дастон ҳамеша ба болои ашё ва ҷойҳои дастрасонанда ки дар он вирус нишастааст расонида шуда метавонад сироят ёбад ва ҳангоми ба чашму даҳон ва бинӣ расонидани даст вирус аз пӯсти дастон вориди организм мегардад. аз ин хотир дастон бояд тез бо собун шуста шаванд. роҳҳои пешгирии ин бемориҳо дар аввал яъне тез шустани дастон бо собун. дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳатман истифода бурдани ниқобҳои яккарада, ҳатман истифода бурдани маводҳои серғизо, сервитамин, сабзавотҳо, меваҷотҳо, инчунин сайругашт дар ҳавои тоза. агар шахси бемор дар хона дар шароити амбулаторӣ табобат гирад, ҳатман безарар намудани ҳамон влажни уборка мегӯянд аз маълулҳои дезинфексионӣ. аз моҳи декабри соли 2019 инҷониб барои омӯзиши вируси COVID-19 ва роҳҳои пешгирию табобати он корҳои омӯзишӣ, таҳқиқоти илмию клиникӣ идома доранд. гирифтани иттилои тоза ва боэътимод аз хабарҳои нави сомонаи ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ ва мақомоти тандурустии ҳар кишвар низ принсипи асосии тарзи ҳаёти солим аст. зулфия раҳимзода, меҳрӯзи ҷумъа, фирӯзи мусо, ахбор. идомаи барномаи иттилоъоти ахбор. ниҳоле ки ҳангоми шинонидан агротехникаи он дуруст риоя карда намешавад, хушк шуда дар оянда хушк мешавад. бо мақсади сабзу хурам намудани шафати роҳи автомобилгарди байналмилалӣ душанбе турсунзода аз ҷониби масъулон ниҳоли ороишиву сояфкан шинонида шуд. агар дар оянда сабзиш ва нашу намои ниҳолҳои шинонидашуда таъмин гардад, муҳити зист сабзу хурам гардад ва шафати роҳҳои мошингар назарабо хоҳанд шуд. дар ин бора Нуруддини Қурбон ва Аҳлиддини Каримзода гузориш омода карданд. тағйирёбӣ бо суръати иқлим имрӯз водор месозад ки тавассути шинондани дарахтон ба вазъи экологии муҳити зист беҳбуд бахшида шавад. имрӯз бо мақсади сабзу хуррам гардондани шафати роҳи автомобилгарди байналмилалии Душанбе Турсунзода ва роҳи мошингарди рӯдакӣ Душанбе Бохтар аз ҷониби Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон бештар аз 1000 бехдарахти ороишӣ шинонда шуд. барои шинондани дарахтони ороишӣ кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи рӯдакӣ шаҳрҳои Ҳисор ва Турсунзода ба ҳашар баромаданд. ба андешаи олимони соҳа дар сурати таваккалӣ шинондани ниҳол сабзиши он дар оянда кафолат дода намешавад. бо назардошти ин кормандон ниҳолҳоро дар шафати роҳҳои автомобилгар тибқи тавсияи олимони соҳа ва бо риоя кардани талабот шинонданд. зеро дар вақти шинондан риоя кардани агротехника дар оянда имкони сабзиш ва нашу намо ёфтани ниҳолро таъмин месозад. имрӯз дар роҳҳои автомобилгари дар тавозуни Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта 282466 бехниҳолҳои сояафкан ва мевадиҳанда мавҷуд мебошад. аз ин шумораи қайдгардида 39230 бехниҳолҳои мевадиҳанда ва 243000 ниҳолҳои сояафкан мавҷуд мебошад. дар пайваст ба иқдоми пешвои муаззами миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон бо мақсади сарсабз гардондани ҷумҳуриямон имрӯз Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон иқдом гирифт ки дар роҳҳои автомобилгарди аҳамияти ҷумҳуравӣ ва баҳалӣ дошта шинондани ниҳолҳоро амалӣ намояд. хушбахтона имрӯз дар шоҳроҳи Душанбе Турсунзода сарҳади Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар километри 62 аз ҷониби Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо муассисаи роҳдории шаҳри Турсунзода ва инчунин дар роҳи автомобилгарди Душанбе рӯдакӣ ва инчунин дар километри 14
шоҳроҳи душанбе турсунзода шинондани ниҳолҳо амалӣ карда шуд. роҳи автомобилгарди душанбе турсунзода аҳамияти байналмилалӣ дошта аз ҳудуди ноҳияи рӯдакӣ, шаҳри ҳисор, ноҳияи шаҳри нав ва шаҳри турсунзода мегузарад ки дарахтони сояафкан шаффати роҳро сабзу хуррам ва назаррабо гардонданд. дар ин рӯз дар ҳудуди шаҳри ҳисор низ масъулон дар шаффати роҳи автомобилгарди байналмилалии душанбе турсунзода дарахти ороишӣ шинонданд. мавриди зикр аст ки то имрӯз дар ду шаффати роҳ ниҳолҳои гуногуни сояафкану ороишӣ шинонда шуда, нигоҳубини дарахтон ба зиммаи масъулони ҷамоати деҳот ва шаҳраке ки роҳ тавассути ҳудуди ҳамон шаҳру ноҳия мегузарад вогузор карда шудааст. шинондани дарахтони сояафкану ороишӣ дар оянда ба сабзу хуррам гардидани шаффати роҳи автомобилгарди байналмилалии душанбе турсунзода мусоидат намуда, имконият фароҳам меорад ки ронандагону мусофироне ки тариқи ин масир рафту омад мекунанд, сарсабзиву шукуфоии онро бо завқи баланд тамошо намоянд. дар шаффати роҳи автомобилгар шинондани дарахтони сояафкану ороишӣ иҷрои уҳдадориҳои кормандони соҳа бошад, нигоҳубин ва дар оянда таъмин намудани сабзиш ва нашрунамои дарахтон аз намояндагони ҷамоати шаҳраку деҳот масъулияти ҷиддиро талаб мекунад, зеро дар сурати бетаваҷҷӯҳӣ эҳтимол аст ниҳолҳои навшинондашуда хушк шаванд. масъулонро зарур аст ки ба ин масъала беаҳамиятӣ зоҳир накарда, ниҳоли дарахтони сояафканро дуруст нигоҳубин кунанд, то ки дар оянда хушк нашаванд. дар оянда низ дар асоси нақшачорабиниҳои вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон дар дигар шаффати роҳҳои автомобилгард ниҳолҳои ороишӣ ва сояафкан шинонда мешавад. Нуриддини Қурбон, Аҳлиддини Карим, барои барномаи Ахбор. бо мақсади таъмини аҳолӣ бо оби тозаи ошомиданӣ дар ноҳияи восеъ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. дар ҳамин замина аз ҷониби маркази идораи лоиҳаи рушди инфраструктураи маҳаллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон хаттҳои об кашида шуда, ҳамчунин чоҳҳои амудӣ низ бунёд карда мешавад. гузориши Ҳикматулло Ҳусейнзода аз ноҳияи восеъ. барои беҳтар намудани дастрасии аҳолӣ бо оби ошомиданӣ дар асоси лоиҳаҳои нав тадбирҳои муҳим андешида мешавад. бо ин мақсад бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи восеъи вилояти Хатлон кандани чоҳҳои амудӣ ва кашондани хаттҳои оби нӯшокӣ идома дорад. бунёди иншооти обкашониро маркази идораи лоиҳаи рушди инфраструктураи маҳаллии комилалӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба уҳда дорад. сокинон аз дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушди ин соҳа изҳори қаноатмандӣ менамоянд. мардум аз оби ошомиданӣ танқисӣ мекашиданд. хушбахтона бо ташаббус ва дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи махсуси ба об таъминкунӣ дар ноҳияи восеъ рафта истодааст. бояд бигӯям ки дар чандин деҳаҳои ҷамоати ба номи Мирали Маҳмадалиев чоҳҳои амудӣ канда шудааст ва оби тозаи нӯшокии ошомиданӣ аз ин чоҳҳо муайян гардидааст. айни ҳол корҳо аз рӯи нақшаи мушаххас идома дошта, мутахассисон баҳри он талош доранд ки тамоми корҳоро то соли 2025 ба анҷом расонанд. баъди амалӣ гаштани ин барнома зиёда аз 180 000 истиқоматкунандагони ноҳияи восеъ ки 63 деҳаро дар бар мегирад, бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин мегарданд. Ҳикматулло Ҳусейнзода аз ноҳияи восеъ барои барномаи Ахбор. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии Ахбор. хонаводу сарбаланд бимонед.